ҳазинаи ошумгадо мана бойгариву ҳама зиндагии ман мана намоиш тамошо кун. Мана бойгариву ман хазинаи ман анамино. Ман шумо ба ҷамшедҷон якумин бор дар бораи ҳаётам дусе ҷумлаи самимӣ мегӯям. Анакун имрӯз якумин бор дар ҳаёти ман ҷамшедҷон бародари азиз ба шумо сирреро мекушоям, ки дар Тоҷикистон на актёр, на тамошобин, на хонанда ҳеҷ кас нашунидааст ва намедонад. Ман аввал шоир будам. 2 дафтар шоирӣ пурра хонда ҷамъ карда овардам. Номашонро намегӯям, ба ҳамсинфонам эълон кардам, ки ҳамин шеъракҳои манро гӯш кунедон. Ин одамо қисмаш ҳозир дар ҳаёт, қисмашон нест. хондаро сар кардам. ҳамин хел хандиданд, ҳамин хел масхараам карданд, ки то ҳозира шеърнависиро бас кардам. баъд бегоҳ рафтам, дар ҳамон ҷои хобгоҳам ҳамон 2 дафтара дар кухни ошхона даргирондам. ҳамин 2 дафтар аз ҳамон рӯз шеърнависиро бас кардам. ин парвардигори 18,000 дар бадани одам як чизе багӯям генетика. ҳамин як чиз ки бошад ҳамонро бо худо метиҳад, бо ҳамон тараққӣ мекунад. баъди ин омадем актёр шудем. баъди ин як муддате дар театру кино хизмат кардам. дар ин бора ман ҳарф намезанам. дар ин бора дар телевизор дар ҳама ҷо борҳо шунидед ва хондед. ина ҳоҷати такрор лозим нест. баъди ин бо насиба будааст пенсиямон баровардам, ветеран труда шудем. баъди ин на кино, на театр. ман як одаме ки одат кардам барои халқам хизмат кардан, барои ватан, барои миллат хизмат кунам. гуфтам, ки бо чӣ аз кино театр гарчанде монда бошам, ман имрӯз ҳеҷ касро танқид намекунам, сабабҳояшро намегӯям. ман фақат ҳамин кӯтоҳак мегӯям, ба доно ишора, ба нодон калтак. худатон фаҳмида гиред. дар рӯи курраи замин ҳеҷ ягон актёр нест, ки нанӯшад, сигар накашад. ман 45 сол боз на сигар, на арақ. ин ба шахсоне ки мехоҳанд саломатишон нақс шавад, ин ҷумлаҳои ману ҷамшеда гӯш кунедтон, машқ кунедтон барои саломатӣ. ҳамин менависанд, ки сигарет накашед, саломатӣ ба зарар дорад. манам ина ба шумо як документи нақд. 45 сол мана ҳеҷ кас насиҳат накардааст, сигарет намекашам, арақ намекашам. паҳлӯи дигарам мекушоям, ки ҳеҷ гоҳ ва ҳеҷ вақт шумо нашунидед. тамошобинои азиз, мана ҷамшед бародари ман имрӯз мекушоям. баъди ин ҳеҷ кас намедонад, ки Ошимгадо боз рассом аст. анакун ё кунед. роле ки пеш аз он ки ман рола меофарам, ман аввал рола расмаша мекашам. ана ё кунед. ҳамин расма масалан мекашам, қатӣ бо худоҷо нишон метиҳам, ки ака амина мана як роҳбарӣ кун, чӣ камбудӣ дорад. ана кун ё кун. мерем. дар ин бора бисёр дароз гап намезанам, кӯтоҳак шумо мефаҳмонам. ё кунед. расмҳои ман ҳамин хел расмҳое ҳастанд, ки барои ин файласуф дар кор. ина дар ҳама шумо ҳамҷа операторҳо ҳамин расма ягон грамм фаҳмида метонед. 10 китоб маъно дорад дар ҳамин расм. ин ҳамин расм. ягон кас ба кор намегирад. Ҳошимгадо масалан бинед расма. ҳамин расма ина бега ба нигоҳ мекунед, дигар маъно дорад. саҳрӣ ба дигар маъно дорад, рӯз ба дигар маъно дорад. ман надидам худоҷе ки аз табиат рӯз дида ҳамун сурат маъное тиҳад. ҳамин ҷа як нуқтаи сафед дорад, ҳамин як ҷаҳон маъно дорад. ман чандин сол 2 мактаби олии Москва том кардагӣ, шабу рӯз мисли талабаи ҳамин курси якум, синфи як барин ҳозирам меомӯзам, ки барои қуллаҳои дониш расидан шабу рӯз бояд омӯхтан дар кор. баъди ҳамаи ин боз бинам, ки ман барои халқам бо чӣ хизмат мекунам.
барои халқам имрӯз якумин бор ҷамшедҷон ту ба тамошобин маро чӣ хеле ки ман дар спектакли рӯдакӣ дар саҳна мондам дар он ҷо якумин режиссёре ки дар рӯи планета рӯдакиро аввал ҳамчун офиз ман нишон додагем. таърихи рӯдакӣ шоҳидон менависанд ки аввал ин одам ҳофиз будагем. инаи паҳлӯе ки имрӯз якумин бор аз забони режиссёри постановщик ки ҳамон рӯдакӣ мешунавед. ана ки баъди инҷа шумо ба ман гуфтам ки ҳар як рол барое ки ман вай омӯзам чӣ хел рафта таърихи ролро меомӯзам, чӣ хел суратоша риши бурути вай ман мекобам. ин як паҳлӯи як ошхонаи кории ошум гадом. барои он ки забон гуфтор дурӯғ нагӯем, барои гуфтор аввал ҳамун рафтор амала нишон додан дар кор. мана бародари азиз инами ози ҳардумон як акав додаро баҳс мекунем. кадом роли ман? роли Садриддин? бале, офарин. падару модару раҳмат. актёри беҳтарини советӣ эълон карда шуда ман дар роли Садриддин. дар телевизияи тоҷик ҳоло ягон бор ин гап гуфта нашудааст. ана ҳамин роли Садриддин ҳамун актриса Калиновская, лучшая актриса года, ман ролҳои ман фақат дар мардуми мо ду рол медонанд. эдиб, сӯҳроб. ман ролҳое дорам ки ҳамин ролҳо дар миқёти советӣ обрӯи тоҷика бардоштагем. кадрҳоро бин. ин китоб албатта ба шумо дода мешавад. зани аз диёри дуро. оли гӯш кун. бале, зани аз диёри. ана гӯш кун. аз институт то наздикиҳоро ман ҳайкалҳоро руштагем. мана бинед ҳайкалҳое ки дар институт руштам. мана ана ки мерем ҳайкалҳое ки дар Ленинобод ҳайкалҳои 1 метра 2 метра таруштам. роли ки пеш аз вай бозӣ кунам аввал рола метарошам, барое ки ман дурӯғгӯ нашавам, барое ки ту ҳамчун режиссёр як чизи аҷоибот нишон медиҳам. ман гӯй ки намедонам ман Фирдавсиро тароштагӣ. мана ба чашмат бибин, мана тарошта истодам. мана рӯдакиро чанд намуд тароштидам. ина як намуди рӯдакӣ. мана ин ролҳои ояндае ки ман мехоҳам бозӣ кардам. инҳо ҳардуш дар як ҷо гӯшҳошон шикастагӣ ё зинда. инҳо ролҳое ки оянда бояд ман офарам. ролҳое ки ин роли дев. ана ки ҳайкалҳои зури ман ки ҳайкалтарошҳо баҳои баланд додагем. образи Ателла. ана инашахон образ Мефистофел. ин як одами машҳури аврупоай. мана бародари азиз китобҳои ошум дод дар бораи чиам. айсберга. якумин бор ҳамин эдиб тахминан 21 та унвон ма гирифтагиам. яке аз унвонҳои баланди артихалқи сер, дуюмаш мана муҳтарам роҳбарамон ман ба ситораи президент. акнун фаҳмидед ки чаро ман ситораи президент гирифтагиам. арбобам барои ҳамин ролҳо, барои хизматҳоям. мана ин бо мазмуни китобҳо. аин мумкин тиям. номи китобо бин. Титан. Эту книгу, 95-й том «Титан», я посвящаю великому политику 20 и 21 века, спасителю таджикского народа, отцу нации, президенту Республики Таджикистан Эмомали Рахмону с пожеланиями крепкого здоровья и долголетия, исполнения вашей и нашей мечты, строительства Рагунской ГЭС, чтобы в каждом доме таджика было тепло, свет и благополучие. Хошим Гадов. ин китоб ман ба шумо тӯҳфа мекунам. мана паҳлӯи ҳайкалтарошима шумо намедӯз гуфтам. ролҳома пеш аз иҷро кардам. камтар маълумот додед. Метавонед камакар маълумот додед? ин чӣ маъно дорад? чӣ мафҳум дорад? актёр, нависанда, шоир ҳама мегӯяд ки ҳамин хел навист ки фаҳмо бошад. на. нависанда, актёр, режиссёр, художник, рассом ҳама ин бояд як чанд гардан, як чанд қадам пеш бояд бошад нисбат ба хонанда. ту вая бояд ба пеш барӣ, ба тараққиёт барӣ. ба русӣ ина мегӯяд ки совершенство. ана ин расма алоҳида бо бигирам. ина
народ ҳамаи мана ёкум мана Сабоат Қосимов ҳамин режиссёри директори театри Аҳорон талабои ман мана ин раҳмати Исо Абдурашид мана раҳмати болои турба мана ин народни артисои театри Ловутӣ як хелаш зинда як хелаш аз дунё гузаштагӣ ин яке аз спектаклҳои ман аст дар китобом навиштагӣ ина домло Нурҷонов гуфтанд ки ин спектаклро дар сёмка гирифта дар рӯи планета ҳамчун дарс гузаштан дар кор номи асар Софокл навиштааст Царри Диб ман калимаи ӯро гирифтагӣ дар Москва идим мондам корреспонденти Москва пурсид ки Хашим почему ты просто иди поставил ман чӣ гуфтам он же тоже человек ҳамин критик ҳамин хел дар бораи ман мақолаш ва гапе навиштааст ки ман ба вай қоил шудам Хашим номер Сечкин дар китобом навиштаги мақолаш независимо от того что ты слово царь убрал но ты все равно на сцене был царь